ҳамватанони азиз, пеш аз видеоро сар кардан аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки барои он бародарони тоҷики ватандӯсте, ки дар марзу буми ватани азизамон шаҳид шуданд, як фотиҳа мехонем. рӯҳашон шод бошад. ҳамватанони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро доред, шумо намедонед ки бо кӣ раведу бароҳат равед, пас ширкати Сабр дар хизмати шумо аст. ширкати Сабр чандин солҳо аст ки дар ин роҳ мераванду меоянд ва шумо медонед ки ман ҳар касро реклама намекунам, аввал охир худованд, баъдан ин ака шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. барои муроҷиат шумо метавонед ки дар рӯи экран буда номерҳоро занг занед ва аз номи канали Ҳамнаво занг занед. ҳатман ба шумо tahqiq ва шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда мерасонад. ширкати Сабр ҳамеша дар хизмати шумо аст. салому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали Ҳамнаво. бо шумо ҳастам Али Акбар. дӯстони азиз, барои он бародароне ки дар марзу бум барои ҳифзи ватани азизамон шаҳид шуданд, худованд раҳмату мағфират шоистаи ҷаннат гардонад ва ба наздиконаш сабри ҷамил хоҳонам. ва ногуфта намонад ки миллати мо миллати ғамхор аст. аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба онҳо кӯмакпулӣ, озуқаворӣ, масъолаи сохтмон ва барои таъмири хона кӯмакҳо равон карданд. ман видеоша мемонам, тамошо мекунед. 3 миллион сомонӣ. дар баробари ҳамин қадар мусибатҳо Нурулло Алиев тамоми мардуми тоҷикро хушҳол кард. на танҳо Тоҷикистонро, балки тамоми дунёро ба ҳайрат даровард. Нурулло Алиев ҳамагӣ 22 сол дорад ва дар ин синни ҷавонӣ номбардори ватану миллат ва парчамбардори ин ватан шуд. мо дар корҳои ояндааш бурдборӣ хоҳонем ва боварии комил дорем, ки дар оянда як марде мешавад, ки ҳамеша номбардори ватани азизамон мешавад. раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода ва фармондеҳи қошунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Раҷабалӣ Раҳмоналӣ зимни бошиш дар шаҳри Испара тибқи супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба манзили шахсони дар натиҷаи муноқишаҳои мусаллаҳонаи марзӣ ҳалок шуда ташриф оварда аз номи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба наздикону пайвандони шаҳидон таъзия баён намуданд. این آخرین خونه رفیقی بین روزی ترغیبات دیگر ندید. چند تا فرزند شما؟ 2 تا فرزند. تأکید کرده شد که قهرمانی‌های فرزندان شجاع وطن هیچگاه فراموش نخواهد شد و جانثاری‌های فرزانگان دور که برای حفظ خاک سرزمین خود را سپر ساختند در صحیفه‌های تاریخی ملت ابداً ثبت می‌گردد. همش برای فرزندان شاید. اکنون ما باید زندگی کردن در کار، پیش رفتن در کار، روی افتاده شدن در کار نیست. حیات دوام دارد. من از خودش 2 تا فرزند باقی موندگی، عائله‌اش من دخترم بود، اکنون از پی همه شدن بود. منش می падари Ҳакимбой Ниёзов, ки дар ҳифзи марзу буми ватан ҳалок гардидааст, изҳор дошт, ки ҳимояи марзу хоки ватан қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавонмард аст ва ӯ бо вуҷуди аз даст додани ҷигарбандаш худро бо фикри он ки марди ҳақиқиву ҷонфидои миллатро тарбия кардааст таsalli медиҳад. барои ватанам, барои ҳифзи сарҳадон ман ҳаракат мекунам, ки бо ҳамаҳо асло ақибнишинӣ накунад, фақат ба пеш. раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода илова намуд, ки давлату ҳукумат аҳли оилаи шахсони фавтидаро ҳеҷгоҳ танҳо намегузоранд ва ҳамеша барои дастгирии онҳо аз ҷумла фарзандони шаҳидон чораҷӯӣ мекунад то ба синни балоғат расидани фарзандони шахсони марҳум ба таълиму тарбияи онҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуда пас аз хатми мактаби миёна тавассути квотаҳо барои таҳсили онҳо дар муассисаҳои олӣ мусоидат карда хоҳад шуд. ҳамзамон барои поси хотири шаҳидон лавҳаи ёдбуд гузошта мешавад. сипас Раҷаббой Аҳмадзода зимни бозгашт аз шаҳри Исфара ба аҳли оилаи сокини шаҳри Конибодом Нозим Каримов ва сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Умедҷон Юсупов, ки бар асари даргириҳо шаҳид гаштанд, изҳори ҳамдардӣ карда аз номи сарвари давлат кӯмакпулиҳоро супорид. ёдовар мешавем, ки ба ҳар як оилаи мотамзада аз ҷониби ҳукумат ба маблағи 70 000 сомонӣ кӯмакпулӣ супорида шуда, дар маҷмӯъ ба оилаи 19 нафар ҳалокшудагон ва 87 нафар захм бардоштагон 3 миллион сомонӣ кӯмакпулиҳо равона карда шуд. гузориши худованд ватани миллати моро ҳамеша дар ҳифзат нигаҳ дор. аллоҳ нигаҳбонтон. видеоро ҳатман паҳн кунед.